дар ҷумҳурии Тоҷикистон кодекси навро ба тавсиб расонданд, ки аз рӯи он аз санаи 1 январи соли 2022 амал мекунанд. Ин кодекс барои соҳибкорон сабукӣ пешниҳод кардааст. Масалан, пеш аз ҳама барои паст шудани меъёрҳои андозӣ кӯшиш кардаанд. барои паст шудани меъёрҳои андозӣ кӯшиш намуданд. Масалан, ба андоз аз арзишҳои иловашуда меъёри стандартии он 18%-ро ташкил медод. Дар кодекси нав онро ба 15% фароварданд. маҳз ба ҳамин хотир дар донишкадии иқтисод ва савдои донишгоҳи давлати тиҷоратии Тоҷикистон мизи мудаввар баргузор гардид. мавзӯи он раванди амалигардонии ҳадафи чоруми стратегияи миллии мамлакат бо назардошти ислоҳоти андозӣ буд. мизи мудаввар бо пешниҳоди кафедрии молия ва қарзи донишкада гузаронда шуд. 29 сол қабл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар иҷлоси 16 шӯраи олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун раиси шӯраи олӣ санаи 16 ноябр интихоб карданд. аз 198 нафар вакилоне ки дар онҷо иштирок карданд, қариб 86%шон ба он кас овоз доданд, ки ин хеле сазовори номи баланди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне раиси шӯрои ҳамон мактаби ки имрӯз тамоми 30 сол ба пешвои миллат тавонистанд аз як Тоҷикистони кӯчак, аз як Тоҷикистоне ки қариб буд ки падоканда шавад, аз як Тоҷикистоне ки несту нобуд шавад, аз як миллати тоҷике ки қариб ки ба нобудӣ рафта расад, имрӯз 197 давлатҳои тамоми ҷаҳон моро ҳамчун давлати соҳибистиқлол пазируфтанд. дар мизи мудаввар ки ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шуд, 5 масъаларо баррасӣ карданд. моҳияти ҳадафи чоруми стратегияи кишвар ва татбиқи он дар шароити муосир, рафти иҷрои барномаҳои давлатӣ ва лоиҳаҳои сармоягузорӣ яке аз мавзӯъҳои баҳсбарангези ин чорабинӣ ҳисоб гардид. خیلی که ما میدانیم انداز رو پایه دولت مینامند و قسم زیادی واردات های درآمد بودجتی دولتی رو محض اندازها تشکیل میدن. از این سبب کافدری مالیه و قرض این موزیم داور رو تشکیل نموده است با مقصدی بلند برداشتنی فرهنگ اندازباری دانشجویان و آموزگاران. дар чорабинӣ намояндагони раёсати андоз дар вилояти Сух иштирок намуда сухан карданд. таъкид карда шуд, ки гузарондани ин гуна мулоқотҳо барои баланд бардоштани фарҳанги андозсупорӣ мусоидат мекунад. кодекси якум соли 98 ва чихеле ки мо медонем дар он кодекс 45 намудаи андозҳо буданд. дар кодекси дуюм ки соли 2004 қабул карда шуд, дар он аллакай 21 намудаи андоз. дар кодекси амалкунандаи имрӯзаи мо ки соли 2012 қабул шуд, аллакай 10 намудаи андоз боқӣ монд, ки албатта ин кодекс як пешравӣ буд барои ҳамсоҳибкорон, барои ҷумҳурии Тоҷикистон, ки мо пеш аз ҳама ба созмони умумиҷаҳонии савдо дохил шудем. моҳи ноябр аллакай кодекси 4 қабул гардид ва аз 1 январи соли 2022 мавриди амал қарор мегирад. албатта тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст барои пеш аз ҳама соҳибкорон. ин пеш аз ҳама паст фаровардани меъёрҳои андоз. албатта нисбати андоз аз фоида барои корхонаҳои ғайриистеҳсолӣ ки меъёри 23% он ба 20% баробар карда шуд. андози иҷтимоӣ нисбати барои корхонаҳои ғайридавлатӣ ки бо меъёри 20% пардохт мекунанд, барои корхонаҳои бюҷетӣ бошанд 25% монд. ва албатта тамоми шароитҳое ки ба кодекс тағйиру иловаҳо дароварда шудааст. ҳадаф ва зарурати ислоҳоти андозӣ бо мақсади саноати кунонӣ бо суръати иқтисодиёти кишвар ва устувории он, раванди татбиқи иқтисодиёти рақамӣ дар низоми миллии андоз ва такоммули он дар шароити муосир, моҳият ва аҳамияти маъмурикунонии андоз дар низоми муносибатҳои андозӣ аз мавзӯъҳои баҳс гардида буд, ки он барои баландбардоштани дониши иштирокчиён мусоидат кард. зурши Мафнушкурова, Фарзона Шамсиева ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти хабар.